ҳар гоҳе ки аз тоҷикистон занг мезананд, аввал падар телефона мегираву бачаҷон сози хубӣ чӣ хеле ки ин моҳ сум равон накардӣ. баъдан бародар телефона мегираву додарҷон мегум суми санга ҷамъ кардистӣ. дар охир телефона модар мегира, дар бузургиш ҷоном аввалин ҳарфе ки мезана бачам шикамит серай, либосакот гармай, ҷод гармай, ғавс ғавс пӯш бигар бачаҷон, дар шаҳри мардум хита эҳтиёт кир. очаи ҷоне хитон дар бистари бемориву ёди фарзанд мекунӣ. оча шинидам пир гаштӣ, барои бачаат дилгир гаштӣ. маро тақдир берун аз ватан кард, ту ҳам бемори ин тақдир гаштӣ. очаҷон ёд кардам кортаворои молата, нони гарму кулчаҳои ширдората. ёд кардам мочаи ҷон рӯята, хандаи ширину хами абрӯята.